Дар рӯзи таваллудат пул набуд тӯҳфат харам. Тӯҳфаи ма шеъри тарай, мебахшӣ ки камтарай. Ай оғили холида гови шохзан беҳтарай. Имрӯз рафтам ба бозор, ай бозор шидам безор. Ҳамаи чиз қимат буд, нархошун ҳазор ҳазор. Фақат гап арзон будай, паҳн парешон будай. Як қопча гап харидам, ба қопчаш тон тон будай. Як қопча гап овардам, ба қапоқап овардам. Ай тарси рекетора муҳкам лаблаб овардам. Таҳ ба таи чиноро, ба даруни ҷиборо то иҷара расидам, пома хӯрдан хоро. Тай қопчам тар шидай, ними гапом ҷар шидай. Хоҳар мара мебахшӣ, падаркам камтар шидай. Дастовез. Одамо ҳар ҷо раванд, як дастовез мебаранд. Қанди қанфиту набот, мағзи мавиз мебаранд. Дастовези шоиро ҳамаш гапи холиай. Ё ғишаи кирмакай, ё ғишаи шолиай. Шоири камбағалам, дастовезам сабукай, бевазни қофияҳай, бекиртаву бурукай. Мефорам ки шод бошен, хирсанду обод бошен, ай дарди ғами дунё як умре озод бошен. Кору бортон сад боша, дӯсто сад адад боша, ба як хифа задантон ай сад ҷо мадад боша. Дасти кама набинен, чашми нама набинен, доим бошен сарбаланд, сари хама набинен. Хотирактон ҷамъ боша, дилактон беғам боша, сад каса ёрдам кунен, ҷебако дам дам боша. Ба ҳар муҳтоҷ ёр бошен, ӯра мададгор бошен, ҳар як корафтодара кушоиши кор бошен. Дастархон пурнон боша, рӯзӣ фаровон боша, ҳар як одам сер боша, то ки ба имон боша. Мебахшен суханои шӯхиомези мара, сидқан қабул намоен и дастовези мара. Ҳар ҷо рава зарифӣ, қалами дасташ тезай, дар таличаш камтарак гапи хуб дастовезай. Абдурауф бародарам, лахти дили ҷигарам. Дар рӯзи таваллудат гуфтам ки тӯҳфат харам. Дар ҷебакам 10,000, давидам сини бозор. Тӯҳфаам қа бисёр буд, дар лавка қатор қатор. Як пачкасум дар барам, ҳайронам чӣ бихарам, ки акам хирсан шава вақте тӯҳфара барам. Пурсидам одамора, ҳам бою ҳам гадора, ай ҳама чизи қимат ҳами бозор чӣ дора? Мардуми бозор ҷамъ шид, гирдам пури одам шид. Ҳар кас ҳар чиза мегуфт, сад таклиф рӯи ҳам шид. Як мардаки бузбала ба қавори дошт кала, гуфт ки мара гӯш кунӣ, бихар ҷомаву сала. Як мардаки пақана, фигураш ранги кана, як қамчинаш бихар гуфт, эрка накуна зана. Як занаки нонфурӯш дар поҳош даҳам калӯш, гуфт ки ай ҳама хубаш, бихар ина нуни ҷӯш. Бензинфурӯш бензин гуфт, латафурӯш сатин гуфт, ай дорувои оон аптекчи аспирин гуфт. Як кас гуфт кирташ бихар, як кас патинкаш бихар, як герчики қоқала мегаш понкаш бихар. Як узбак гуфт чӣ карай? Ғутта тӯппа дар карай. Қақи алча дарам, буги пайдаш бисёрай. Биромадаг як чӯпон гуфт ки олича тамон, дар хирҷин гӯспанд дорам, буги метму тарзон. Биромад як мусафед гуфт ки ҳамат хаб шавед. Ой мардак тут гуфтестааст, шумо бошен мегем бед. Дар ин дунёи пурғам барои ҳамаи одам, ай ҳама тӯҳфаи қимат гапи хубай гуфт бачам. Бира бозора биков, камтар гапи хуб биёв, бар ба акат тӯҳфа ки гӯё ки додиш як гов. Пурсидам одамора, савдогарои бозора, бовар кунен ягонташ як гапи хуб надора. Гуфтам ки чӣ дар корен, як гапи хуб надорен. Идоф ай Ленинобод гапи хуба биёрен. Камаз камаз биёрен, ба зил маз биёрен, ҳам ба поиз биёрен, ҳам ба краз биёрен. Гапи хуб туб туб шава, мардум ҳама хуб шава, ҳар ҷо гапи гандаҳай пеш пеши ҷоруб шава. Не пастӣ монд, не лалмӣ, гап кофтум дари гармӣ. Ҷураи урусам гуфт: «Касим, бутылку возьми». Ҳамаи бозора кофтум, як гапи хуб наёфтам. Ночор хона омадам, худам гапи хуб бофтам. Гапом хубанд ё ганда, гуфтум, мардум биханда. Дасти холӣ нарам, ки яке нашам шарманда. Мефорам, ки биханден, дар ханда ранги қанден. Дарду ғами дунёра дасту поша бибанден.